ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумонаи Рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба ҳисаби мо рой кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аз сарбадарон Mercedes-Benz C-класс сечка объёмни соли барои 6995 сол аст. бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.8 литр коробкаш механика аст. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 диска, 4 баллонои 70%, салон тоза, электропакет, раҳатнои краскарам хел серебрист ки мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. дӯстони азиз, мошина рост ки маълумотош кам аст. мега соҳиб шумо мега ки мошина мо бисёрша мега намефаҳмем, кадоме ки мехара аз пеш бия мега хишобина барои ки бисёрша намефаҳмем. мошина хайр яъне ки ба қарибӣ гирифтаган бо сум накора мошина мефурӯшам. мошин 100%. мошин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румия қарор дорад, тарафи Калхозобод. аз Қурған болотарак мешавад. нархаш 63000 сомония ки боз мекунад арзон ва муомилаи хуб мекунем. срочна сум дар кора мошин мега ягом расхода дорад 100%. кадоме то мехаҳед рафта аз пеш бинен ва савдо ҳам мешавад ки дӯстони азиз срочна яъне сум дар кора. номерои расӣ шуда, номерои расӣ шуда WhatsApp имо пайваст дорад. марамат дигар маълумотша гирен. мошини фурӯшии навбатии сарбадарон Daewoo Nexia аст ки соли бароишаш 2005 сол ки бензин газ мега ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри пластoi, коробкаш механика аст. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега 4 дискаҳои худа, 4 баллонои 80%, салон кожния мегад, яъне ки меличовка камтар кор дорад мега, не ки меличовка бадо ҳуҷҷат ҳам ҳаста. ҳуҷҷат, салон кожни, раҳатнои краска ҳамаш дар ҳолати хуби техника мега. мошин 100%. хоб мошин айни ҳола қарор дорад дар ноҳияи Конибодоб. нархаш 16000 сомония ки боз мекунад арзон ва муомилаи хуб мекунад. электропакет ҳамаш кор мекунад. мошини салонш тоза ки ҳамаш кожни хай бо дигар маълумотша аз соҳибашон мегирад. срочна мегирад арзоне ки мефурӯшем сум дар кора бо нархи 16000 сомонӣ савдо ва муомилааш дар назди капот мешавад. дӯстон, маълумот кардам то харидори аниқ бошед. дигар маълумотша аз рақамҳои поёмда гирем. фақат аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед. ноутбуки фурӯшии навбатии сарбадарон срочна мега дар Россия мега дар Московская область, город Красногорск мега. дӯстони азиз ки метро Тушино ами хеле маълумот аст. ноутбук мега сайстани қариб пачка мега нава мега сайстани беҳтарин бо ҳуҷҷатош, яъне ки зарядмунак ҳама чизош қатъи яъне ки мушак пушакаш ҳаста. бо нархи 15000 рубл ки боз мегад камтар дига арзон ва муомила мекунад. срочна мега сайстанаш беҳтарин. дӯстони азиз, рақамошон аст. имо WhatsApp пайваст дорад. кадом то мехаред ноутбук яъне компютер дар Московский область, город Красногорск гуфтага аст, яъне ки метро Тушино. ҳай бо дигар маълумот шамер срочна мега сайстанаш беҳтарин. ҳуҷҷат ҳамаш ҳаста мега, неҷа бо дар ҳуҷҷатош мега памят ҳамаш настега ки памяташ яъне ки хеле бадор. хай кадом то ки мехаред марамат дигар маълумотша гирен. срочна мега сум дар кора. хай занг занед дигар маълумотша гирен. дӯстон, эълони навбатии мо аст. пахтакораки навбатӣ аст ки селка пахтакорак мегаша ки мисол тракторша мегад фурӯхтем. амин селка пахтакорак шумодаги аст ки сайстани нава мега, яъне ки випускои навша бардрон, яъне ки барои пахтакори кадоме ки медонад. адресаш дар ноҳияи Дӯстӣ аст, яъне ки ноҳияи Ҷиникол. нархаш 13000 сомония. боз мегад арзон ва муомилаи хуб мекунем. кадом ту намхи агар дар кор бошам хали пахтакорак барои ҳамин пахтакорӣ барои ягон мисол хоҷагӣ марамат метавонед ки дар рақамошон занг занен, яъне ки бо арзон кадам метия мегад сайстани беҳтарин, яъне ки чия випускои навша мегад ягон камбудӣ надорад. мегирем мечаспонем, фақат кортона пеш мебарем. рақамош 13000 сомония боз арзон ва муомила мекунем мегад соҳибшон срочна. мошини фурӯшии навбатии сарбадарон ВАЗ 2106 молодежный аст ки соли бароишаш 1999 сол аст. бензини холия мегад соҳибшон мегад 7-8 литр мегад расход дорад мегад соҳибшон.
خب объем мотораш як 6 литри простой, коробкаш механик аст. Мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин мегӯяд 4 та диска, 4 та балонаи 80% нав, салон тоза, 2 электропакет, яъне ки центра замок. Мошин мегӯяд ягон бор авария чидаги нестра, мегӯяд пробегша мегӯяд хело кама, мегӯяд мошин мегӯяд қариб дасти як одам гашта. Мошин мегӯяд тоза, фақат бензини холӣ карда гаштага. Ки дӯстони азиз, яъне ки заводской ҳама чизош кор мекунад, монитор, задни камера ҳамаш ҳаста кор мекунад, балон, диска ҳамаш қатишон метиҳанд. Ягон расход надорад, мегӯяд соҳибшон. мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ айни ҳол қарор дорад. нархаш 22 000 сомония мебардорад. боз мегӯяд дар назди капоти мошин ягон муомила мекунед, фақат барои одамоне ки харидори насиҳатшӣ бошанд. дӯстон, маълумот дигар маълумотша аз рақамҳои поёмда гирем. шумо агар бихоед мошини фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза, гов мол ягон техника барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед ки маълумотҳои пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар номери имои ватсап роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда реклама менем. лайка фаромӯш накунед. монем мошини фурӯшии навбатии сарбардорон Opel Astra F аст, ки дар кузуфи хечебек соли бароишаш 1994 сол аст. бензин газ мега ҳардаш кор мекунад. объем мотораш як 6 литри простой, коробкаш механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. родной краска сафед, 4 та балонаи средни, 4 та калпакои худаш, салон тоза, яъне ки мошин мега дар ҳолати хуби техникаи номеро транзитаи бардорон. срочно мега мефурӯшад бо нархи арзон. дар шаҳри душанбе айни ҳоло қарор дорад. нархаш 23 000 сомония, ки нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест, соҳибшон бардорон. кадом то ки аниқ харидори аниқ бошед, маромат рақамошон мондагаст. метавонед ки дигар маълумотша гирем. агар арзонам кунад, бисёри баъд арзон намекунад ба фикри ман, яъне ки камтар арзон мекунад, барое ки худаш 94 ман, яъне ки бо нархашам арзонае. салтари мошин хуб аст бардорон. хай бо кадом то харидори маромат дигар маълумотша гирен аз соҳибашон. мошини фурӯшии навбатии сарбардорон Mercedes-Benz C-Class C-чкаи сафед соли бароишаш 1995 сол аст. бензини холия мега соҳибшон. объем мотораш 2 литр аст. коробкаш автомата. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та диска дорад, 4 та балонаи, яъне ки характери 50% нормали аст, ки хадавои шамсода, родной краска сафед. мошин мега дар ҳолати хуби техника, электропакет ҳаст. мошин дар ноҳияи қумсангир айни ҳол қарор дорад. нархаш 45 000 сомония, ки боз мекунад муомилааш дар назди капот ё ки вариантҳои алиши ба ягон Opel Zafira категория бошад. алиш мекуне мегӯяд, дигаша қатъи хичол маслиҳат мекунанд. кадоме ки ба сум мехарад муомила мекунад, кадоме ки алиш мекунад, тоқа ба Opel Zafira категория мегӯяд, алиш мекунем, соҳибшон. барои дӯстон дигар маълумотша аз рақамҳои поёмдаги худтон занг зада гирем. мошини фурӯшии навбатии сарбардорон Daewoo Matiz аст, ки соли бароишаш 1999 сол аст. бензин газ мега ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 0,8 литри простой, яъне экономне камасраф, коробкаш механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. родной краскаи нам хеле серебристи, хеле металлика дӯстони азиз, ки салонш тоза аст. ҳуҷҷатош мега як 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. магнитофон, диска, балоношам як 70% аст. дӯстони азиз, ки сайтсери мошин беҳтарин аст. мошин дар ноҳияи Конибодом айни ҳол қарор дорад. нархаш 17 500 сомония, ки дигар маълумоти пурра дар пеҷи капоти мошин, не камтар дигар муомила дар назди капот ба телефон умуман савдо намешавад. ба кадоми шумо хе Daewoo Matiz ки лозим аст, маромат рақамошон мондагӣ аст, метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз рақамошон гиред. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш ки лайки бепул монданро фаромӯш накунед ва силкаи видеонавори моро дар имо васаптон полиса кунед. чӣ мошине ки ба шумо лозим аст нависед, албатта мо ҷудо карда дар видеои оянда мемонем. фақат шумо сабр кунед, яъне ки видеои оянда, видеои дигарида албатта мошини гуфтагидона кам-кам ҷудо карда мемонем. мошини фурӯшии навбатии сарбардорон Mercedes-Benz C-Class C-чка соли бароишаш 1997 сол аст. бензин газ мега ҳардаш кор мекунад. объем мотораш як 8 литри, коробкаш механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та дискаҳои рамашка, 4 та балонаи 80%, салон тоза, 4 та электропакет. танировка мега як сола кадага. дина мега рӯзи 14 мега дина танировка як сола кадем. ҳам дина мега бод ҳуҷҷатоша мега нав кадем. полни худ мега танировка қатъи ҳуҷҷат мега як сола аз рӯзи 14 мега то 14 соли дигара як соли ровна ҳуҷҷат ва танировка дорад. салоншам тоза, яъне ки родной краска бадор. мошин мега дар ҳолати хуби
беҳтарин мега срочно мега мефурӯшем сум дар курай. Мошин дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қарор дорад. Нархаш 50,000 сомония. камтар дига муомила мекунем мега дар назди капот бисёр не камтар аду дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қарор дорад, яъне ки тарафи Хуҷанд мешавад. кадом то ки мехаред маълумот дига маълумот пуроша аз рақамошон гирифт фақат барои одамони харидор. мошини фурӯши навбати саббадрон Hyundai Starex аст ки мошини мусофиркаш, яъне ки Hyundai Starex хеле шумо дар комментария хоҳиш карда будед. соли бароишаш 2000 сол аст ки сӯзишвориш мега дизели авио моторош 3 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техника мега ами камбудиш фақат як краска мекунем мега тамом дига ҳама ҷош 100% аккумулятори нав дорад, яъне ки балнош мега сода 4 та дискаҳои худаш, салонш беҳтарин, яъне ки ҳамаш 100% фақат як краскаш мекунем, дига ҳама ҷош 100% мотор ҳамаш камбуди надорад бадурон. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 22,000 сомония ки нархи ахиронш мега дига савдо намешад беҳуда зангам назарем мега нархи ахиронш 22,000 сомония. мошин мега 100% хоин як краскаш мекуне тамом дига ягон кор ҳамаш категорияси мошин дар ҳолати хуби техникаи бадрон. шумо агарам хеле мошинои майда, мошинои калони фурӯхт боркашӣ, яъне ки дошта бошед барои фурӯхтан ё ки хона, замин, квартира дар номери имо васаб роӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда реклама медем. дӯстони азиз, фақат аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед, то охираш тамошо кунед, лайкотона мондан гиред ва силикаша дар имо васабтон позитсия кунед. мошини фурӯши навбати саббарадор Opel Astra J аст ки соли бароишаш 2001 сол мегад соҳибшон. бензин газ мега ҳардаш кор мекунад, авио мотораш 6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та балонҳои пачка мега соҳибшон, 4 та дискаҳои худаш, аккумулятори нав, моторша мега 100%, салон тоза, электропакет, родной краска, ами хеле серебрист, яъне ки мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. састинаш, яъне ки хуба мега ягон расходша гуфтагӣ нест барадорон, қадамтон мехаред бо аз пеш рафта мебинед. мошин дар шаҳри Душанбе айниҳол нархаш 42,000 сомония ки боз мега камтар дига муомила мекунем дар назди капоти мошин бисёри бад арзоне, камтар дига арзон мешавад. аз шумо хоҳиш кардага ки беҳуда занг наза, фақат одамоне ки Opel Astra J ки мехаред мошинака ки маҳқултон боша, фақат занг адресшавем рафта мошина аз пеш бибинед ва савдо мекунед. ба телефон умуман мега савдо намешавад, кадоме ки мехарад аз пеш биёяд савдо мекунед. маълумот дига маълумотша аз рақамҳои поёмида гиред. мошини фурӯши навбати саббарадор Mercedes-Benz C-Class C-чка соли бароишаш 1994 сол аст. сӯзишвориш мега дизел мега авио мотор 2 литр аст, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техника мега ду дари пеш электропакет, 4 та диска, 4 та балонҳои, яъне ки қариб ки миёна, яъне ки 60% 50% дӯстон аст ки номеро транзит, родной краска, мошин мега дар ҳолати хуби техника мега моторош мега ай Mercedes 190 км мега, яъне ки дизели аз Mercedes 190 мега зури бад мондага мега мошин, яъне ки 100% ҳуҷҷатҳои мошин мега то моҳи декабр мега ҳуҷҷат дорад. мошин мега дар ҳолати кория мега, не ки камтарак меличовка кор дорад, не ки нагуфтанд чӣ кор дорад, не ки камтар дига расход дорад мега соҳибшон. агар ки расходча кунен бо зури бад мешавад мега срочно сум дар курай мошина мефурӯшанд. мошин бо нархи арзон фурӯхта мешавад ки 25,000 сомония ки дӯстони азиз боз дар назди капоти мошин мега хай кадоме ки мехара ягон камтар муомила мекуне бисёри баъд мошин беҳамам арзон камтар дига муомилам дорад. барои дӯстони азиз дар дигар рақам маълумотша аз рақамошон гиред. ин буд 12 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. лайка фаромӯш накунед.